дар ҳошияи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Ваҳдат якчанд иншоот мавриди истифода қарор дода шуд. Аз ҷумла бинои истиқоматӣ иборат аз 13 ошиёна бо иштироки масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат ва намояндаи ҳукумати мамлакат дар вазъияти тантанавии мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бинои баландошиёна ки бо тарҳи муосири шаҳрсозӣ ва меъмории миллӣ бунёд шудааст, ба ҳусни шаҳри Ваҳдат зебогии бештар зам менамояд. иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Илҳом Заваров дар муддати 1 солу 5 моҳ ҷавобгӯ ба талаботи меъморию шаҳрсозии муосир бунёд гардидааст. бино аз 13 ошиёна иборат буда дар ошиёнаи якум маркази савдою хизматрасонӣ ва дар 12 ошиёнаи дигар 96 ҳуҷра бунёд гардидааст. иншоот аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Дурахши Ваҳдат бо истифода аз масолиҳи хушсифати ватанӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистони соҳиби истиқлол боз ҳам рӯ ба пешрафт ниҳода истодааст. шаҳри Ваҳдат низ дар партави сиёсати созандаи пешвои миллат рӯз то рӯз обуду зебо гардида истодааст. дар маркази шаҳри Ваҳдат аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ як бинои зебои баландошона иборат аз 13 ошиёна сохта мавриди истифода қарор дода шудааст, ки ин шаҳодат аз ғамхории пешвои муаззами миллат нисбати сокинони шаҳри Ваҳдат мебошад. маҳз ҳамин ободиву созандагӣ имкон медиҳад, ки мо сокинон соҳиби манзилҳои истиқоматии зебо ба монанди ҳамин гуна ҳуҷраҳои зебо шавем. миннатдории самимии худро ҳамчун як сокини шаҳри Ваҳдат ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. вобаста ба талаботи замони муосир дар қисмати берунии бино таҷҳизоти камасрафи равшанидиҳанда насб карда шудааст, ки шабонгоҳ бо рангҳои гуногун ба зебогии шаҳр ҳусни дигар зам мекунад. гирду атроф ва ҳавлии бино пурра сафолакпӯш гардида, дар рафти корҳои сохтмонӣ беш аз 100 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. бо мавриди истифода қарор гирифтани бино 96 оилаи дигар дар маркази шаҳр соҳиби манзили зист гардиданд.